аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов. ҳикоёт ва ҳикматҳо аз маснавии маънавии Ҷалолуддини Балхӣ. Бозаргон ва тӯтӣ. буд бозаргоневу ӯро тӯтие, дар қафас маҳбус зебо тӯтие. чунк бозаргон сафарро соз кард, сӯи Ҳиндустон шудан оғоз кард. ҳар ғулому ҳар канизакро зиҷуд, гуфт баҳри ту чиёрам гӯй зуд. ҳар яке аз вай муроде хост кард, ҷумларо ваъда бидод он некмард. оре, бозаргон ки қасди сафар ба Ҳиндустон дошт, якояки хешону дӯстонро назди худ ҷамъ оварду гуфт: ҳар чӣ мехоҳед бигӯед, то барои шумо савғо дорам. он гоҳ назди тӯтӣ рафт ва гуфт: чӣ хоҳӣ армуғон? тӯтӣ гуфт: чун Ҳиндустон даромадӣ ва тӯтиёнро озод дар ҷангалу чаманзорон дидӣ, ба ишон бигӯ кон фалон тӯтӣ ки муштоқи шумост, аз қазои осмон дар ҳабси мост. бар шумо карду салому дод хост, ваз шумо чора раҳи иршод хост. бозаргон чун ба Ҳиндустон расид ва тӯтиёнро дар биёбон озод ва сари ҳол бидид, ба ёди пайғоми тӯтӣ афтод ва онро барои эшон боз гуфт. чунки то ақсои Ҳиндустон расид, дар биёбон тӯтиҳо чанде бидид. маркабистониду пас овард дод, он салому он амонат боз дод. тӯтие зон тӯтиён ларзид бас, уфтоду мурду бугсастас нафас. то бозаргон пайғоми тӯтиро боз гуфт, яке аз тӯтиён ларзид ва дар замин уфтод ва нафасаш бурида шуд. бозаргон ба ватан боз омад, савғотҳоро як як бидод то навбати тӯтӣ расид. гуфт тӯтӣ: армуғони банда кӯ? он чӣ дидӣ вон чӣ гуфтӣ бозгӯ. бозаргон изҳори пушаймонӣ кард ва гуфт: кош пайғомат намегуфтам. тӯтӣ гуфт: магар чӣ шуд? гуфтам он шикоятҳои ту бо гурӯҳи тӯтиён ҳамтои ту. он яке тӯтӣ зи дардат бӯй бурд, заҳрааш бидриду ларзиду бимурд. ман пушаймон гаштам, ин гуфтан чӣ буд? лек чун гуфтам, пушаймонӣ чӣ суд? то бозаргон ин қиссаро боз гуфт, тӯтии зебояш дар миёни қафас афтод. бозаргон гумон бурд ки тӯтияш ҷон супурд. пас бо ҳазор андӯҳ дари қафасро кушод ва ҷисми беҷони тӯтиро аз қафас берун овард ва бар замин гузорид. аммо тӯтии мурда чунон парвоз кард, коофтоби чарх тарки тоб кард. тӯтӣ ногаҳон бархост ва бар болои дарахте нишаст. бозаргони бечора тоза фаҳмид ки кӯлоҳи сараш рафтааст ва донист ки ин ҳилае буд ки тӯтиёни Ҳиндустон бар тӯтии дар банд омӯхтанд то аз қафас бираҳад. бозаргон рӯ ба тӯтӣ карду гуфт: достон чӣ буд? тӯтӣ гуфт: он парранда бо амали худ маро андарз дод. гуфт: ту навои хуш ва нишодро раҳо кун, зеро овози ту туро дар банд овардааст. парранда бо амали худ ба ман омӯхт: эй он ки хосу омро шодмон мекунӣ, чун ман бимир то раҳо шавӣ. пас эй бародар, бидон ки барои раҳо шудан аз офот бояд гавҳари худро пинҳон дошт. дона бошӣ мурғаконат барчинанд, ғунча бошӣ кӯдаконат баркананд. дона пинҳон кун ба кӯлӣ дом шав, ғунча пинҳон кун гиёҳи бом шав. ҳар кас зебоии худро ба музояда бигзорад, сад ҳодисаи бад ба ӯ рӯй хоҳад овард. чашмҳову хашмҳову рашкҳо бар сараш резад чу об аз машкҳо. маснавии маънавӣ ганҷи гаронарзише дар хазинаи маънавии миллати тоҷик ва башарият.